ира бинен духтарои қоцветош хушрувай ина марҳамат ва расветкоша бинен ишаишта хушрувай ишаишта хушру беҳад нархош хубай тамошобинони азиз марҳамат каседа дар корай интихоб кунен дар авакак шумода бурда расонан ана гили майда мегуфта бошен духтарако ина инош бо гилиш майдае диден гилиш майдатарай ино бо арзон мешаванд тамошобино марҳамат ина ира бисёр мепурсиданд ина ҳастай духтарако интихоб кунен дар авакак шумода доставка мекунанд ира заминаш талхабаргай ана ин намудаш боша сиёҳай дидена чихе фасон ишаишта хушру ишаишта хушру иш бо гилиш дига хелай ҳамиҷада чи хеле дидестен қариб чанд намуд гулай ҳамаш сангои тоза сваровский дора санги шишагӣ мана сери цвечам хушру будай диден духтарако марҳамат бо кадом расветкаш дар корай иҷа бисёр расветкаш бо нестай духтаро ина чи цвете дар корайтонам метонен нависен шона расмоша мепартоян тамошо карда интихоб кунен дар авакак доставкатон мекунанд мана беҳад ипекои хушру омадагай ипекои новинка успед кунен сезони ҳамина омадестай успед кунен бигирен ки қимат нашава ё ин ки тамом нашава мана марҳамат беҳтарин модело дар анамин хел глянцеви ипеко ассалом тамошобинон созен назен саломати хубай ина бисёр хоҳиш кардан ки глянцеви ипек нишонитен марҳамат ҳамқа хушрӯи глянцевиё новинка омадай пурри сангча момқа мулоимай материалаш аҷоибот ҳозир ман шумода ҳамаша нишон метам нархошон медонен 280 сомонай мана марҳамат каседа дар корай ина бигирен гилои новинкаи фасон гилои беҳад хушрӯ диден ишаишта фасона ина ино ҳамаш нусхои ипекани ипекои қиматияко нусхои ҳаваяи духтаро мана 280 сомон як либосаш духтарако бовар кунен беҳад фасонакан ина бинен қулаб задагиян сангошон беҳад хушрӯ задагияй бурдан бо аз наздик бинен ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран ина сиёшам аста диден ина и заминаш мисол малиновия иш талхабаргай иш сиёҳа иш бо коричневиш хулоса чанд расветкаи фасон як либос 280 сомон ана баъдан нигоҳ кунен ини цвета бинен ишон хушрӯй будай ки ай пеш мана марҳамат духтарако сангошон сваровский тоза баъд бо ҳастаи ана ин модел нигоҳ кунен да чи хезадагиай санга пурра марҳамат духтарако бисёр барои тӯй мегиранд ина барои савдо мегиранд ино бо арзон мешаванд тамошобино марҳамат ман рақамошонам мемонам дар рӯи экран касонеда ки дар корай метавонен муроҷиат кунен бо дар бораи нархи навош ҳам рӯйхичон ҳам суҳбат шавен ира бинен аз дур нишонитим гулора бинен чихе хушрӯ мана мулоим сабукак салқинак мана кадомеша ки мегирен скриншот карда равон кунен дар авакак шумода доставка мекунанд ира диден чихе хушрӯ чай